ана қолини зури фасон тамошобинон нигоҳ кунед. Намхе круглира бисёр пурсида будем. И медонен чанд сум буд? 2000 сомон буд. Аз ҳисобе ки кам мондагиай 900 сомон кардагиан. Успет кунен бигирен, духтаро бурд мекунен. Қолини зур мегирен. Агар амира бигирен ку вообще бурд мекунен. Гуфти гапо 2900 сомон шидагиай. 3 ба 3 ая, размериш 3 ба 3 ая тамошобино. Паташ баланди фасони хушрай. Качестваш на худаш маълум ай чӣ хеле ай. Фақат янаму дорен аввални. тамошобинони азиз, марамат, бозори Корвон, саршавии бозори Корвон ай иҷа. Инам хе қолинои фасон ози акса кардагиан, кадомаш кам мондагиай. Биёен бо нархи дастрас харидорӣ кунен. Саршавии бозори Корвон рӯбарӯи парковка, як магазини қолинҳои Машҳад. духтаракои хушрӯ, боз ҳам навори навбатӣ аз аксияҳои қолинҳои Машҳад оғоз мешавад. нигоҳ кунен. Инами қолини калони фасони хушрӯ 3 ба 4 599 сомон. як хонара пур мекуна. гуфти гапо 599 сомон. дигар размераш ҳам доре на? дигар размераш ҳам ҳаста. ина марамат 700 сомон 3 ба 5-ш. ана 599 сомон бошад 3 ба 4-ш. дигар цветош ҳам ҳастай. марамат духтарако. ана баъд як гили фасони дига, ана иглай турецки стил. бинен чихо хушрӯчаи аям размер ҳастай. И чанд пула буд? ина 3 ба 5 700 сомон ай духтаро. хушрӯги шадиден. тӯйдоро марҳамат биёен. қолинои арзон танҳо дар қолинҳои Машҳад ай. саршавии бозори Корвон даян тамошобино. идеми ай пешход мегзарен. саршавии бозори Корвон рӯбарӯи парковка якум мағозаи қолинҳои Машҳад. мана биёен якум мағозаи ами қолинфурӯшӣ қолинҳои Машҳад ай. ина биёен бинен харидорӣ кунен. интихоб хеле ва хеле зиёд ай. нархоку дастрастарин ай. ана қолин хушрӯ духтаро нигоҳ кунен. барои хонаи хидмат бигирам. ҳам хе патш баланда ки фасонакай ба нигоҳ кунен. цветшам цвети хушрӯчай ай. ҳамира ба хидм бигирам хидм да чанд мети? 1300. ҳами қарзон карди. хай барои хидм гирифтесам ягон суми дигам арзон намекунӣ? 1200. 1200. чанд ба чанда? 3 ба 4 1200 сомон. леки подписчиком ам омадан 1200 битсеншона. ина духтаро. дига цвечам аст. кани дига цвеча нишонтен. духтаро дидена 1200 сомон пати баланди ира бинен. охи хушрӯги қолина бинен. ина марҳамат ва иша бинен чихо хушрӯчай ай. иша мами нархая? 3 ба 4 шама нархаст 2200 сомон. барои шумо 1500 сомон. 1500 чихе нақ 3 ба 5 1500. духтаро қолини боии фасон дар қолинҳои Машҳад бо нархи дастрас. ина марҳамат дар кортон боша. и цвечам аст, и цвечам астай. биёен бинен харидорӣ кунен. ҳамаи размерош ҳастай. саршавии бозори Корвон рӯбарӯи парковка якум магазини қолинҳои Машҳад. инами ай пешход мегзарен миёен якум магазин медроен. ана мехе қолинои фасони хушрӯра бо нархи дастрас пайдо мекунен. иҷа на танҳо ино фасонай. иҷа биёен шумо ҳам бисёра интихобшон аҷоибот. ана ишмада бо маъқулши духтаро нигоҳ кунен. чихе фасонакай гилш аҷоибот. чиста турецки фасони воима. гуфти гапо 3 ба 5. инами 3 ба 5 чанд сум мекунен ами 3 ба 5? арзонтар. 2800. бо арзон. 2500. 2500 тамошобино. ина барои шумо 2500 марҳамат турецки фасони бад гилша дидестен. новинка. ино ҳичи намешаванд. патира дидена чӣ хеле ай. хулоса биёен бинен харидорӣ кунен. анам хе аксияҳои грандиозни дар қолинҳои Машҳад рафтестай. 3 ба 5 фасони хушрӯ дидена нархша чихе хушрӯ кардан. аз 3500 2500 шид. марҳамат метавонен биёен харидорӣ кунен ва бо иш хушрӯа духтаро. мана марҳамат узори иша бинен бо чихе хушрӯа. ям Туркия я? иш чанд пулай? 3000 буд. барои подписчикои худат 2100 сомон. ана духтаро тамошобино дидена 2100 сомон. марҳамат биёен қолинҳои Машҳад биёен 3 ба 5 2100 сомон. ки гилш аҷоибот будая. ҳам необычняй ҳам чиркбардорай. гуфти гапо хушрӯай. тамошобино саршавии бозори Корвон якум мағозаи қолинҳои Машҳад. инами биёен рӯбарӯи парковка ами ай пешход мегзарен. хулоса якум магазини қолинҳои Машҳад. ана мехе қолиноро аксия кардагиай бо нархҳои дастрастарин. рақамашонам мемонам дар рӯи экран. касе доставка дар кора нависен доставкатон мекунанд.
анай бори навшунам хушрӯа духтарако нигоҳ кунен қолинои машҳада чӣ қадар гули фасони воима омадагай ҳози ҳамешам арзон мекунем шумода гап мезанем и чанд пулай 3000 ягон сум дига арзон намешава ина барои подписчико ягон сум дигам арзон кунен баъд ман дар видео мемонам ҳамин чиза ки биёянд бихаранд 2300 дидеда тамошобино ана хел арзон мекунанд охи духтаро марҳамат дар қолинҳои Машҳад аксияи зури баъд рафтестай қолини нави фасонай и патш аҷоибот баланда ки хушрӯй бо биён аи пеш бинен 2300 3000 чанд сума қолин 2300 3 ба 5 3 ба 5 ва ина цвечам хушрӯа духтаро марҳамат каседа дар корай биёен қолинои фасонтон дар кор боша иам нархшам хелай беҳтарин ана марҳамат тамошобино аз 700 сомон сар мешава қолин ай 600 сомон ҳатто сар мешада марҳамат биёен бозори Корвон саршавии бозори Корвон рӯ ба рӯи парковка анинҷа пешход мешава духтаро иним хел мегзарен якм магазини қолинҳои Машҳада иним хел аксияҳои зури баъд рафтестай ина бо нархҳои дастрас дар кортон боша қолин биёен тамошобинони азиз марҳамат ҳамин наборат то охира тамошо кунен аксияҳои зури баъд шуморо интизорай саршавии бозори Корвон рӯ ба рӯи парковка нигоҳ кунен пешход мешава анам хел мегзарен мебиёен якм магазини қолинҳои Машҳад аксияи беҳтарин рафтестай дар қолинҳои Машҳад тамошобино марҳамат бори дигар такрор мекунем аями пешход мегзарен мебиёен якм қолинҳои Машҳад ҳозир ворид мегардем духтарако нигоҳ кунен да вариант чихел бисёр омадагай ҳозирам ҳамун нархҳои гуфти гапҳо грандиознашон ҳастай ҳозирам ҳамун хел қолинои фасоншон ҳастай марҳамат биёен бинен харидорӣ кунен касоне ки имконияти омадан надоранд инҷара бинен да чон ҳамун дига қолини нав овардагиянд касе омада наметавонад бинависен ҷошуда чун куҷое дар корайтона даставка мекунанд